Се хонагаи фурӯшӣ бо подвал дар тарафи Якум Советский. Аз ин тараф худи Якум Советский ва сихкабобхонаҳо, аз ин тараф чораҳаи мардон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Аз ин тараф бошад беморхонаи Якум Советский ва худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ. Трезаҳои хонаи фурӯшимон мана ҳамин мебошад. Ворид мешавем. Се хонагай пурра мебошад бо масоҳати умумии 68 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. Дӯстони азиз, хона боз тақхонаам дорад. Ошхонааш ва меҳмонхонааш тёпли пол дорад. Дӯстони азиз, дар кӯчаи Борбад 8 тарафи Якум Советскийда ҷойгир мебошад. Нархаш 756 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Фавран срочна фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят варианти хуб аст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.